ҳамҷоёран азиз, салому алайкум. имрӯз 16 ноябри соли 2024 мебошад. қарор дорем дар теппаҳои деҳаи Чорбоғ. ана деҳаи Чорбоғ поёнда, ана болои теппа, ана вай сементзаводи нав ва имрӯз ҷияни мо Беҳрӯзбой, ман ҳамин мардак Беҳрӯз трактори нав гирифтааст. ана падараш дар инҷа истодагӣ, акаи ман ҳоҷи Холиқ, ана аспи Беҳрӯзбой. ҳозир имрӯз ҷуфта сар мекунанд ва ман худо хоҳад дар ин заминҳо дар 2 гектараш як моҳ пас зира мекорам дар 2 гектараш. ва ҳозир мегем ки акаи мана бачада якта дуоте кора сар кунад. ака мана бачаҳо, мана мардум, мана дуо мекунем ки ҳамин трактори Беҳрӯзбой ҳамон вақт астага шамол гузарад, хизмата ба мардум кунад, пеши кори мардума сабук кунад. дуо мекунем ки худованд аз тӯҳмати ногаҳон аз балоҳои охири замон нигоҳбон шаваша, ҳамон вақт астаги трактораш шамол гардад. аллоҳу акбар. аллоҳу акбар. Беҳрӯз сар кун. бисмилло гуфта. ин трактор нав аст. нав якум акун ҷуфта сар мекунад. трактори беларус ким чанд будааст? хирон випускаш. ин асп. аспам аспи Беҳрӯз. вай, ки аспи Беҳрӯз нест. не аспи Беҳрӯз нест. аспи вай ҳамчанин. ман ҳамҷоёрон азиз, ҳозир мебинем трактор ҷуфта сар мекунад. ана рафт. якум плуки ки дар замин гирифт. тай худо ниятҳои нек тракторро харидорӣ кард. ҳама гуфтан дунёи пулаша фурӯхту трактор харид. ҳамҷоёрон азиз, зира коред. ман имсол зираро вай мекунам. зираро вай мекунам. чӣ мегӯяд? имтиҳон мекунам. ва шумо ҳам ҳатман коред. дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбони шумо бошад.